ассалому алейкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастем, соҳ саломат ҳастем. Бародари азиз, кадоме ки граница рахиен, анами акада муроҷиат кунед, документет проблема дора надора, анами шери нарда муроҷиат кунед, таҷрибаи кори дора, алҳамдулилло барозиги парвардигор мебарам, хушу соҳ саломат мегирам, меорад. Прежде чем гуноҳи мара кофтан, прежде чем мара чиз кардан, ҳаминқа гаптон мегум ки аввал хитона тоза кунен, баъд аяқиби як каси дига бишен. Нимқадар мегум. И гапи ма ҳамун шахсиятҳои дахл дора бародаро ки аяқиб ма инқадар задан типа ма мехирам типа Москва омадан комит ки миёен ма советон метоб хоҳаро апо кадомет ки ҳастен мардаки хуб миёвен мардаки нағз миёвен ҳамаи сағира дастойни миёвен шукр бисёри мардакҳое ҳастанд ки дар хел ҳолатҳо ку мепартоянд мебуранд меираванд мақсад дар бари. Салому алейкум апаҷоно, акаҷоно. Касе ки дар Московский област, Рамский район қарор дорад, паспорт ма гум кардагиам дар станция электричка Илинский то Букова байнами ду станция паспорт ма гум кардагиам. Касе меовам паспортам алоқа даврая ном Насам Давлат Саиҷон Азамҷонович, соли таваллудум 29/09/2002, номерои телефонам 991 175 45 46. алоқа давраем бачаҳо. ассалому алейкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, хоҳараки корчаш забдам, бародари азиз, збориш маҳкам закрид, раҳмат бародаро, худованд дар умру ҷонтон баракат та кадомет ки ёрдам кен, комет ки лайк монден, комет ки комментарияи хуб нависонден, комет ки комментарияи бад нависонден, кометон ки нисбатмон гапи бад гуфтен ки аяқибон одам партофтен ки тошто мо якабе сум мехӯрем. Ма як гаптон мегум бародари азиз, ай вақтш гуфтагем и далиши мегум, як рубли ки ма хел коро бихӯрам мара ҳаромон бодон насибам накуна, и далши шишоло ба амраи худо бо мегум ки намехӯрам. Прежде чем гуноҳи мара кофтан, прежде чем мара чиз кардан, ҳаминқа гаптон мегум ки аввал хитона тоза кунен, баъд аяқиби як каси дига бишен. Нимқадар мегум. И гапи ма ҳамун шахсиятҳои дахл дора бародаро ки аяқиб ма инқадар задан типа ма мехӯрам типа чӣ мекунам. Ана кадомет ки ёрдам карден ҳазор раҳмат, алло баракат омута 55,6 рубл ҷамъ шидагиам. ма охирда мемонамаш ҳамаш бародаро ҳамаш ҳастаг. Сбербанк шумо худтон прекрасно медонед ки ягом чизи сус намешава. Ай рӯзи 3 число то имрӯз 7 ина 7 может видеои ма пага биброя. Барои анқа бародарои азиз, бо як бори дига раҳмат, худо баракат омута гап забрад. Салому алейкум бародаро, раҳмати калон ҳамин қарам дастгирӣ кардем, миннатдорем. Акусу шахмон мекунем, раҳмат. Ана бародарои азиз, масъалаи хоҳарак ай ӯ баленсае ки бад ай ӯ баленса переводиш мекунанд дига баленсада. Ана барои ҳам қадар ман медонам ки дар расход гараини расход бисёр мешавава. Хайк худованд сабрш омутанд. Бо як бори дига мегум, инами видеои мара кадоме тамошо мекунад, коме ки мебина намебина, худованд ина як мардаке ҳастак, худованд мардак амри дурозута. ма гаранти метам ки ҳамаш не бисёри мардакҳое ҳастанд ки дар ин хел ҳолатҳо ку мепартоянд мебуранд меираванд мақсад дар бари заношон намешаванд. Не ки алло баракатш бита дар бари заношон, яъне ки аксарият нависонден ки ба хотири нависонден ки Москва омада гӯҳ мехӯра зан шу мекуна исуса туда-суда. ма ба ӯ хотир гуфтаистам ки Москва омадан комит ки миёен ма советон метоб хоҳаро апо кадомет ки ҳастен мардаки хуб миёвен мардаки нағз миёвен ҳамаи сағира дастойни миёвен шукнен. Аюи ки номтона бад мекунанд, номтон дар хонаи хитон любой тамона пав хоҳар дорем, агар бева биёя мақсад қош қавағмон дохтагия любой тамон и дар любой ҷо ҳаст. барои ҳам қадар ма ҳам хартон мегум бародаро, гапи ма ягонта сахт нараса. аксарияте ҳаст ҳамин хел мардакҳое ки дар ин хел ситуатсия мепартоянд мераванд. барои ҳам ма советон метод хоҳарое ки шу мекунен биёвен дастойни мардакҳои бачаҳои хуб биёвен бигиреншон зиндагӣ кунед. ман мегумтон ризқ аз ҷониби парвардигора главни дар иша дар уша қатъи ҳар кадомаш гап назанед. тамом ин муқаддар гап. Дига ма
ягон гап ҳам надорам. Ама картон мегум худо нигаҳбон тамошо комментат ачо дар корай. Охири видеоро тамошо кунед, ҳамаш тамоҷа ҳаста. Ама хилас брат. бале. Худо нигаҳбон тамошо. Ина бародаро медорем дар главни. Ина пули перевод карги. Ина то рӯзи 3 числора. То рӯзи 3 числора мақсадам мардак ягон перевод накарда, ягон ҷо чӣ карги нест. Тирачиҳош ҳамаш маълума. Ина 3 ки меоя хеле шуже. Ина бародарои азиз, и уже уснуш айхча якми марта уже айснуш уснуш айхча бародаро. То что тест то 3 ина партофтагиан ина. Мақсад ина ҳамаш маълума дамҷа. То есть получается общий сумма.